ҳамин гуна ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатиро дар ноҳияи ҷаббор расулов ба қайд гирифтанд шаҳрванд ҷамшед суюнови сиюҳафтсола дар заминаи муноқишаи оилавӣ ҳамсари бародарашро ду маротиба бо кор зада ба ҳалокат расонид баҳс барои манзили истиқоматӣ ба фоҷиаи хунин меанҷомад содиршавии ҷинояти махсусан вазнин дар заминаи муноқишаи оилавӣ барои манзили истиқоматӣ сурат гирифтааст санаи ш сентябр моҷаро байни шаҳрванд суюнов ҷамшед ҳаидбоевич соли таваллудаш 1984 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти сомониёни нӯҳияи ҷабор расулов ва ҳамсари бародараш раҷабова шаҳноза нусратуллоевна соли таваллудаш 198 ба фоҷиаи хунин анҷомид гумонбаршуда суюнов дар ҳолати мазти қарор дошта баъде ки байни ӯ ва ҷабрдида муноқишаи лафзӣ сар мезанад бо истифода аз корт ду маротиба ба қисмати гардани янгашт зада ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ мерасонад ки дар роҳ ба беморхона ба ҳалокат мерасад сабаби даст ба ҷинояти вазнин задани гумонбаршуда аз муноқишаҳои доманадор сарчашма мегирад аммо дар ягон ҳолат чизе сабаб шуда наметавонад ки инсонро аз ҳаёт маҳрум созӣ зеро ҳаёт қадр номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахл нопазиранд бо ҷангу ҷидол ва таҳдиду зӯроварӣ ҳаёти осоиштаву хӯррамонаро соҳиб шудан фикри комилан нодуруст аст ҳақиқати ин гуфтаҳо воқеиаташро дар ҳодисаи мазкур нишон медиҳад бо расидани хабар ба милитсия гурӯҳи фаври тафтишотӣ ба ҷои ҳодиса ҳозир шуда гумонбаршавандаро дар манзили истиқоматиаш дастгир мекунанд тафтиши қазияи мазкур аз ҷониби мақомоти прокуратураия ҷаббор расулов ба роҳ монда шуда аз рӯи ҳодиса бо моддаи 14и кодекси ҷиноятӣ парванда ҷиноятӣ оғоз карда шудааст